хабарҳои ҷамъбастии ҳафтаро бо як гузориш аз шаҳри Саратов оғоз мекунем. Тавре дар нашрҳои пешини бахши хабарӣ иттилоъ дода будем, дар шаҳри Саратови Федератсияи Русия як ҷавон духтари ноболиғи шаҳрванди Тоҷикистон ки бо далоили ахлоқӣ аз он ном намебарем, мавриди таҷовузи як шахси озаритабори шаҳрванди Русия гардида буд. Гуфта мешавад ки шахси гумонбар дар ду ҳолат нисбати духтари ноболиғи тоҷик таҷовузро раво дидааст ки бино ба гуфтаи ҳимоятгари ҷабрдида ҳолати аввали ҷиноят дар ноҳияи Фрунзе ва ҳолати дуюм дар ноҳияи Заводская шаҳри Саратов сурат гирифтааст. Шарҳи ҳодиса чунин аст ки шахси гумонбар шаҳрванди озаритабори Русия собиқ корманди полис буда ва тибқи иттилое ки дар вақти таҳияи гузориш ба мо расид, дар айни замон ин гумонбари ҷиноят бо омода намудани ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон машғул будааст. Дар ҳолати аввал ҷавобгар ҷабрдидаро ки ноболиғ аст мавриди таҷовузи ҷинсии худ қарор дода таҳдид намудааст ки ба касе дар ин хусус лаб накушояд. Дар мавриди дуюм содиршавии ҷиноят ҷавобгар боз амалҳои нопоки худро дар нисбати ҷавондухтари ноболиғ раво мебинад ки ин дафъа косаи сабри ҷабрдида лабрез мегардад. Айни замон аз ҳуқуқи ҷабрдида ҳимоятгар ё худ адвокат Ринат Селекаев ҳимоят мекунад. Дар ин зимн ҳимоятгар зимни суҳбат бо мо тариқи телефонӣ иброз дошт ки вобаста ба ҳар ду ҳолати ҷиноят ки дар алоҳидагӣ ва дар ду ноҳия сурат гирифтааст, ду адад парвандаи ҷиноятии ҷудогона оғоз гардида тафтишот идома дорад. Ҳамчунин ба гуфтаи ҳимоятгар ташхиси тиббии додгоҳӣ ҳолати аввали содиршавии ҷинояти таҷовуз ба номузро тасдиқ кардааст. В настоящий момент дело возбуждено по факту заявления, соответственно. То есть в качестве подозреваемого кто-либо там пока не указан. Указано по факту преступления. Возбуждено 2 уголовных дела по 2 эпизодам, которые произошли в Фрунзенском районе города Саратова и в Заводском районе города Саратова. В связи с недостаточностью, так скажем, доказательств, и в связи с тем, что девочка обратилась гораздо позднее, допустим, по первому эпизоду по Фрунзенскому району оно как бы в одно время произошло, там прошло достаточное количество времени, а по второму эпизоду она не ориентируется в городе Саратове, не может указать как бы точно адрес квартиры, где было совершено преступление. Пока не может. Мы занимаемся этим вопросом, ищем. Наработки в этом моменте есть. бино ба иттилои ахире ки мо аз ҳуқуқшинос ё худ адвокати духтари ҷабрдидаи тоҷик дарёфт кардем, айни замон оид ба ҳодисаи мазкур аз тарафи мақомоти тафтишотии ноҳияи Заводская вилояти Саратови Русия бо аломати моддаи 131 қисми 3 банди Ай кодекси ҷиноятии Русия, яъне таҷовузи шахси ноболиғ, парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. Ёдовар мешавем ки тафтишоти пешакии ин қазия анқариб 2 моҳ кашида буд. Почему 2 месяца не возбуждалось уголовное дело? Потому что заявление, видимо, вызывало сомнение своей, так скажем, достоверности, то есть сам факт этого совершения преступления. Поэтому, в соответствии с процессуальным кодексом, велась проверка данного заявления. Неоднократно данная проверка продлевалась. Мы давали в ходе данной проверки дополнительные показания. Мы в ходе проверки самостоятельно, я провел работу, тоже ездили по местам, восстанавливали события. Девочка после того, как отошла от шока, начала вспоминать детали событий. И по этим деталям мы проехались по территории, выявили обстоятельства, дали подробные показания следователю до мельчайших подробностей. Я хочу отметить, что у девочки хорошая память. Без бумаги она фактически повторила все события, практически слово в слово. То есть при надуманности или каком-то, так скажем, фальсификации данные невозможно. Подробно все рассказала. Соответственно, все эти показания теперь будут проверяться. Хабарои дома медиҳем таври модари ин ҷавондухтари ҷабрдидаи тоҷик дар суҳбатҳои қаблӣ бо радиои муҳоҷир иброз дошта буд. Дар рӯзҳои аввали ҳодиса баҳри кӯмак ба раиси ҷамъияти дӯстии тоҷикони шаҳри Саратов муроҷиат кардааст. Аммо раиси ҷамъияти тоҷикони ин шаҳр ки аз он Истатхон Саломова ном бурда мешавад, ба ин зани ҷабрдида иброз доштааст ки вобаста ба воқеа ба амал омада кӯмаке карда наметавонад. Ҳамин тавр раиси ҷамъияти тоҷикони шаҳри Саратов ба ин ҳодисаи нанговар чашм пӯшида ҳатто аз ҷараёни воқеа сафорати Тоҷикистон ва ё консулгарии Тоҷикистонро дар ҷараён нагузоштааст. ин навбат мо аз Истатхон Саломова раиси ҷамъияти тоҷикони шаҳри Саратови Русия суол кардем ки оё баъд аз оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ фикрашон дар нисбати духтари ҷабрдидаи тоҷик тағйир кардааст. алло, салом алейкум. алло, салом алейкум. шумо апа Истатхон Саломова? мо аз радиои муҳоҷир занг мезанем аз Москав. вобаста ба ҳамун қазияи духтара ки таҷовуз шуда, ҳангоми ҳамун суҳбати қаблӣ шумо аз манфиати шахси гумонбар ҳимоят намуда будед.
дар баробари духтараки тоҷикӣ ки мисол дар ин ҳодиса ҷабр дида аст, оё баъд аз оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ фикри шумо тағйир кард? Нет, man dodam, man peş mufattiş raftam. Он духтарда hiç хел уголовное дело am кушодаги нестан, hiç киваям накарда. Неданам, короче, он корда куш нестам. Мана просто илтимос кардан ки рафта бинед, амин коро туғрияй. Мана номери муфаттиша додам, пеши муфаттиш рафтам. Hiç хел духтар махбусам нашида, hiç киваям вай накарда, гуфтан ки мы даже тияда не открыли на него. қазовати гуфтаҳои раиси ҷамъияти точиконро ба салоҳияти худи шунаванда мегузорем. модари духтари ноболиғи ҷабрдида бошад, аз ояндаи духтараш нигарон шуда талаби муҷозоти шахси муҷримро дорад. ӯ ҳамзамон дар тамоси телефонӣ бо мо баён дошт ки аз рӯзи оғоз шудани парвандаи ҷиноятӣ гурӯҳе аз муҳоҷирони тоҷик ба ӯ занг зада, ҳатто таҳдид низ карданд ки агар шахси гумонбар ба зиндон равона гардад, пас баргардонидани пул ва ҳуҷҷатҳояшонро аз модари ҷабрдида талаб мекунанд, чун нафари гумонбар ба қавли модари ҷабрдида дар тахт кардани ҳуҷҷатнигории муҳоҷирон миёнарав ё ба истилоҳи русӣ пасредник мебошад. бачаҳое ки барои ҳуҷҷат кардан ба ҳамин озербойҷон пул дода буданд, документашонро супурда буданд, лекин аз сабаби ки вай на ҳуҷҷаташона кару пулашона боз нагардон, ҳамашон бар ман таҳдид каросиян, фишор каросиян ки бояд ки ҳамин пулҳоя ман ёфта тия. барое ки бар вай ҳозир делои ҷиноятӣ кушода шудагӣ, агар вай ҳабс кунанд, мо пуломои бозгардон наметавонем, барои ҳамин пула шумо тиед гуфта бар ман таҳдид каросиян, фишор каросиян, то ҳатто аз тоҷикистон ҳам занг задосиян ки пулои мои бозгардон гуфта. шарҳи намояндагони расмии тоҷикистон дар русия, консулгарии тоҷикистон дар уфа ки аз рӯи таъинот ба шаҳри Саратов хизмат мерасонад ва ҳамчунин намояндагони хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии тоҷикистон дар русияро рӯзи душанбе пешкаши шунавандагони радиои муҳоҷир мекунем. хотиррасон менамоем ки дар моҳи сентябр зимни сафари худ ба вилояти Саратов, консули генералии тоҷикистон дар шаҳри уфа бо модари ҷабрдида вохӯрда, аризаи ӯро баҳри кӯмак қабул намуда аз номи консулгарии тоҷикистон дар шаҳри уфа ба сароёсати вазорати корҳои дохилии федератсияи русия дар вилояти Саратов ба таври хатӣ муроҷиат карда аз мақомот тафтиши мунсифона ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани шахси муҷримро тақозо намуда буд. шумо қазияи духтари ноболиғи тоҷикро ки дар шаҳри Саратови федератсияи русия мавриди таҷовуз қарор гирифтааст шунидед ва ин аввалин гузориш аз ин қазияи нангин нест. хотиррасон мекунем ки радиои муҳоҷир аввалин шуда аз ин қазия гузориш дода буд ва дар оянда низ мавзӯъро пайгирӣ хоҳем кард.